Як зан назди Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам омад. Як зан гуфт: ҳабиби Худо, замоне ки ман як ҳадиси туро шунидам, шавҳар карданро тарк сохтам. Ҳабиби Худо гуфтанд: чӣ ҳадис буд? Чӣ шунидӣ? Барои чӣ аз ин неъмати шавҳар даст мекашӣ? Шавҳар бисёр неъмати хуб аст. Парвардигор зани шавҳардор ва марди зандорро дӯст медорад. Ва ҳабиби Худо гуфтанд: бадтарини ҷавонписар ва бадтарини ҷавондухтар он ҷавонписару ҷавондухтаре ҳаст ки шавҳар намекунанд, зан намегиранд. Чаро ту даст мекашӣ? Ҳазрат гуфтанд: охир шумо гуфтед иза назарат алайҳа сарратка. Ай ҳабиби Худо, шумо гуфтед беҳтарини зан ҳамон зане ба ҳисоб меравад ки вақте агар шавҳар дар ҷамоли ӯ нигоҳ кунад, аз табассуми зан, аз муомилаи зебои зан, аз чашмҳои пур аз меҳри ба шавҳар доштагӣ, вақте шавҳар ки хушҳол мешавад, ин зан беҳтарини зан аст. Пас ҳабиби Худо, яке мабодои ягон рӯзе ин шавҳар ба ман назар кунаду ва аз ин чеҳраи ман хушҳол нашавад, аз ин чеҳраи ман нороҳат шавад, пас ман бадтарини зан ҳастам ва ман дар пешгоҳи Парвардигорам қадр ва шарафи худа гум мекунам. Тасаввур кунем, бародари азиз, ба як назар, ба як назар кардан ки ҳабиби Худо гуфт: вақте шавҳар дар ҷамоли зан нигоҳ кунад ва зан бо як табассум шавҳари худа истиқбол гирад, чеҳраша хандон кунад, турушиву қавоқи рӯи худа дур кунад, ҳабиби Худо гуфтанд: беҳтарини зан ту ҳастӣ. Ва ин зан аз ин тарсид ки мабодои ягон рӯз аз ҷамоли ман ин шавҳари ман роҳат бикунад. Бародари азиз ва гиромӣ, биён муқоиса кунем, муқоиса кунем ба он занҳое ки шавҳарҳоро бо рӯи турушу бо қавоқи гирондагӣ пешвоз мегиранд. Шумо биёед муқоиса кунем ба он мардҳое ки нисбати занҳои худ нафрату дашному қаҳр доранд. Шумо як худотарсии ин зана муқоиса кунем бо ин хел ният, бо ин хел амал, бешак ин зан ҷаннатист. Бародари азиз, занои мо ва шумо, ман ҳамаи ӯро дар назар надорам, зеро мо занҳоро бисёр ҳурмат мекунем, зеро ҳама пайғамбарҳо аз занҳо ба дунё омаданд. Зан модар аст, зан беҳтарини неъмат дар рӯи дунёст. Ҳатто Расули Акрам: акмалу лмуъминина эҳсонан имонан аҳсануҳум хулуқан ва хиярукум хиярукум линнисоиҳим гуфт. Э мардҳо, беҳтарини шумо ҳамон марде ҳаст ки агар бо зани худ беҳтарини зиндагиро дошта бошад, занша ҳурмат кунад, бо қадри занаш расад, бо зани худ гӯем ки даст ба даст салом кунад, чеҳрахандон бошад, бо ӯ дар лаби як дастархон нишаста хӯрок хӯрад. Ин беҳтарини мард аст. Лекин ин сухани зане ки агар мабодои ягон рӯз шавҳари ман аз чеҳраи ман ноором шавад, ман дар пешгоҳи Худо чӣ ҷавоб мегӯям? Имрӯз аз рӯи шикоятҳое ки ба ман меояд, ман ҳамина муқоиса карданӣ ҳастам ки имрӯз занҳои мо, медонам ки аз ҳисоби нодонист, аз ҳисоби он аст ки сухани Худо ва Расул ба гӯши онҳо нарасидааст, ва илло онҳо албатта ҳеҷ вақт беэҳтиромӣ нисбати шавҳарҳо намекунанд. Имрӯз занҳои мо ва шумо фақат тарси Худоро дар чор қалама пухтан, ба мазор бурдан медонанд, ё як ширбиринҷ ё як отала пухтаву дар ҳамсоя додан медонанд, ё рафта мазори ҳазрати султон ё бурқа зиёрат кардан, барои худ ҳамина тарси Худо медонанд. Модарои азиз ва хоҳарои азиз, агар мабодои минбаъд садои ман ба гӯши шумо расонад, ҳамин шавҳарҳое ки дар хонаи шумо ҳаст. منزلت و بزرگیشان به نام خدا از حضرت امیرجانم، سلطانم، برقم، از همه اینا دیده در پیش تو منزلت و بزرگی این بلند است. این منزلتش بزرگ است. تو آن قلمه هایی که زیبایی که میپزی و من میدانم به نیت خوب میپزی، تو به اخلاص میپزی، لیکن همونا را در پیش همین بزرگوار که شوهر توست گذار همین خورد و در حق دعا کند، انشاءالله تو بیشک جنتی. یا شیر برنج یا دیگر نوع خوراکی نباشد، تو برای شوهرت مهیا کن. انشاءالله مزار تو همینند، بزرگوار تو همین شوهر هاست. در مردم ما و شما تاجیک یک متل است، آبی نزد دری میگن آبی در لایاوه. مقصد آبی نزد در لایاوه، مقصد آن چیزایی که در پیش ماست، آن کسانی که در پیش ماست اونا قدر ندارند، دورتری او قدر دارد. لیکن مادر عزیز، جنت تو در پیشت است، همون شوهرت است. تو هیچ جا نرو، یگان جا طی نکن، فقط دنبال همینه بگیر، دعای همین را بگیر. بیشک در روز قیامت به نام خدا همچون مادر سلامت میدهم که تو در جنتی. من این از نام خدا و رسول برای تو گفته ایستادم. بعضی انسان ها عقیده دارند که یک حضرت برقه زیارت کردن گویم که یک حج در نامه اعمالت نویسانده میشد، الان که این هیچ اساسی ندارد. برادر عزیز، خواهر عزیز، مادر عزیز، شوهرت زیارت کن، شوهرت طواف کن، به قدر شوهرت برس. حضرت برقم همین است، حضرت سلطانم برای تو همین است. این بهترین نعمت برای توست. همون نوده هایی که یا همون آبی که تو از همون گورستان و مزارها برای شفا میاری، الان که اونا شفا نیستن، تو همون کرته چرکین شوهر تا بشو، آب همون را بنوش، برای تو شفا است. آب همون برای تو شفاست. همون سنگ های بی معنی که تو رفته با دستای نازکت اونا را زیارت میکنی و میمالی، همون را در پشت شوهرت بمال، همچنان است که تو خانه کعبه را زیارت داری. این از حرمت شوهر، این از به قدر شوهر رسیدن. زن نزد حبیب خدا آمد، از ترس گفت پروردگار من، شاید روز اگر روز روی ترش کنم شوهر من ناراحت شود، من در پیشگاه خدا چی جواب میگویم؟ و اگر پارسا باشد و خوش سخن، نگه در نکویی و زشتی مکن. حضرت سعدی میگوید اگر زن خوش سخن باشد، خوب چهره باشد، مقصد در چهرش تبسم داشته باشد، دیگر زن بدرو باشد، ناخوب باشد، هم چیکار کن؟ این اهمیت ندارد. گفت همه اونها را زن خوشمنش خواه نه روی خوب، که آمیزگاری بپوشد عیوب. همه آن چهره بدروی تو، همون قامت ناخوبی تو را همش میپوشاند سخن خوش تو، چهره استقبال میگرفتگی تو، همه اینا را نابود میکنه. انشاءالله من باوری کامل دارم که خواهرای ما بعد شنیدن این سخنم شوهرهاشون حرمت میکنند. او چیزی به جنایت دعوت نکردم خواهر عزیز، یکی مبادا از من ملال نشود. من به جنایت دعوت تا نکردم، من به بیشرفی و به یگان گویم راه نادرست دلالت تا نکردم. همین شوهری که دلی تو خواست، دل او خواست، پدر و مادر تو که بزرگوار برای تو بودند، اونا در بین ایستادن، راضگی دادن، هر دی شما در نکاح حلال در آمدین، همین شخص من برای تو میگم حرمت کن، که حرمت این تو را جنت میبرد، احترام این تو را جنت میبرد. خواهر عزیز، حتی اگر تو میتونی در حیاتت یک حیله را استفاده بری، چی حیله؟ حتی همین شوهر سر از خواب خیز، اگر با یک کلمه تو پرسی که مردک شب چی خواب کردی، این همین جمله را در پیش همون مردک بیان کن، با سخنی خوش به نام خدا الله از تو راضی می شود. یا این قدر گوی که مردک آنقدر به تو محبت دارم که میخواهم که باقی مانده عمر من خدا تو را بتد. حالان که عمر هر کس خودش میبیند. هیچ وقت عمر تو را خواهر عزیز شوهر تا نمیتد، لیکن برای رضاگی شوهر بگو همین سخن. انشاءالله تو در پیشگاه خدا پاداش میگیری، اجر میگیری، مکافات میگیری. یا رسول الله، یا حبیب الله، یا رسول الله، یا حبیب الله، محمد ابن عبد الله، محمد ابن عبد الله، محمد ابن عبد الله، محمد ابن عبد الله، یا رسول الله، یا رسول الله.